алайкум ба ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Ман аз шумо хоҳиш дорам ки ҳамин наворе ки дар шабакаи интернетӣ мо аст, шумо ҳаминро тамошо карда ба ман як фикри худатро, ёрдами худатро расон. Ман Садирова Асадбарг, истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб, соҳиби 4 фарзанд мебошам. Падару модар надорам, худам ятим ҳастам. Боз болои ҳама боз 4 ятими дигар дар зиммаи худам нигоҳу бин мекунам. Ман аз онҳо 150 сомон суми нафақа гирифта зиндагиамро мебарам. тӯли 1 сол мешавад ки бо сабабҳои номаълум хонаам дар гирифтааст. Ман ҳеҷ кас надорам дастгирӣ кунад. Зимистони дароз дар хонаи ҳамсояҳо ман зимистонро гузарондам. Ба ман ягон кас хоҳиши ва дархост кардам, ҳеҷ кас ба ман ёрдам накард. аз шумо муҳтарам ҷаноби олӣ хоҳиш дорам ки ману фарзандонамро дастгирӣ кунеду соҳиби як хона кунед, ки ман бо фарзандонам зиндагӣ кунам. фарзандонам аз мактаб ақим мондан, сару либос надоранд. хурду хӯрок шароити зиндагиам нест. дар ин шароит ки ҳозир ки ҳаст, мо ба ин шароит ягон чӣ надорем. ман ба ҳукумати шаҳри Кӯлоб даводав кардам, муроҷиат кардам. 3 моҳи зимистон бемор будам, аммо хонам сӯхтане ки ба ман дастгирӣ накарданд. 400 сомонӣ ба ман ҷидо карданд. Ба ман ба кӯдаконам сару либос нашуд. ин ҳамин наворро тамошо карда ба ман як хулоса бароред. Фарзандонам, барои худам, барои фарзандонам як ҷои истиқоматӣ муайян кунед, ки фарзандонамро дар ягон ҷо монда ба мактаб таълимӣ хонанду соҳиби ягон чиз шаванд, дар оянда азоб накашанд. аз шумо ҷаноби олӣ хоҳиш дорам ки ҳамин муроҷиати маро қабул кунеду маро соҳиби як хона кунед, ки ман ба фарзандонам зиндагӣ кунам. 4 фарзанд дорам, 2 писар, 2 духтар. ҳеҷ кас надорам, ҷои истиқомат надорам. хонаам дар гирифтааст, дар як хонае зиндагӣ мекунам, ки зимистон шудааст, аз тори хонаам аз болопӯшаш об мерезад. як фикр кардам, моро пеш аз зимистон як сарпаноҳе кадоме ки ҳамин интернетӣ, шабакаи интернетиро тамошо мекунад, аз ҳама ҳамин шабакаҳои интернетӣ дархост дорам, ки ба ману фарзандонам ёрӣ диҳанд, маро дастгирӣ кунанд. пули молӣ чизе ки аз дасташон меояд, аввал аз ҷаноби олӣ, баъд аз раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ дархост дорам, ки маро соҳиби як хона кунад, ки фарзандонам аз мактаб дур намонанду раҳи худашонро интихоб карда ба мисли ҳамин хел фарзандое ки ман мебинам падару модар доранд, фарзандои ман ҳамин хел ба ғоя расанду ҳамин ояндаи миллат шаванд. ҷаноби олӣ, аз шумо ҳам дархост дорам, маро фикрро бинед, як соҳиби хона кунед, ки фарзандони ман сарпаноҳ биёванд. фарзандони ман аз бесарлибосӣ, аз хурду хӯроки набудан, шароити набудан танқисӣ мекашанд, надоранд. саломатии худам хуб нест, падару модар надорам, ҳеҷ кас надорам. аз шумо хоҳиш дорам, ки дида бароед ҳамин сабти кардаи моро ба мо як хулосае биёред, ки маро як сарпаноҳ диҳед, ки ман қати фарзандонам як ҷо зиндагӣ кунам. фарзандонам дар ҳар даранд, барое ки надорам ҷои зист, худам бошам дар хонаи ҳамсоё зиндагӣ мекунам. фарзандонам дар ҳар дар барои илму дониш монда таҳсили худашонро давом диҳанд, сару либос надоранд. барои ман ягон ҷои муайян кунед, ки фарзандонам хонанд. ин соли хониш аст, соли дониш аст, соли фарзандони ман. ҳамин як раҳе, ки хонаам битенда, қати кӯдакакам як ҷо сарпаноҳ зиндагӣ кунам. як сол мешавад, як кас мара дастгирӣ намекунад. ман ягон кас надорам. дар ҳамин хонаи сӯхтагӣ тобистон дар ҳавлӣ хоб мекунам, зимистон шудааст, ғамам гирифтааст, ки ман ба фарзандонам дар куҷо зиндагӣ мекунам. ба ман ёрдами худатонро ҷаноби олӣ расонед, ки фарзандонам дар пушти дари ҳамсояҳо умр ба сар мебаранд. то кай фарзандони ман калон шуданд, мактабхон шуданд, ҳолу зори хонаи маро бинед. худатон фикри андешаатонро маро як сарпаноҳ кунед, ки ман қати фарзандом зиндагӣ кунам. соҳиби 4 фарзанд, ҳамаш мактабхон.
من خودم پدر و مادر ندارم، هیچ کس نیست، دستگیری نمیکنن. من از شما خواهش دارم که همین احوال مرا بینید و یک خلاصه برارید که مرا صاحب خونه کنید. من با فرزندانم یک جا زندگی کنم. فرزندان من، شوهر من 3 سال می شود، 3 سال و 8 ماه می شود که گذشته است از دنیا. فرزندان من پدر ندارم. وقتی شوهرم از دنیا گذشت، دیگر با من یگان صاحبی پیدا نشد که مرا دستگیری کند. صاحبی من اول خدا شماید جناب. از شما خواهش دارم که من و فرزندانم را در ذمه خودتان گیرید و نگاه و بین کنید. مرا صاحب یک خانه کنید، ما با فرزندانم یک جا زندگی کنید. فرزندان من دور از پدر و از مهر مادرم کنده نشوند.